салом дӯстони азиз, имрӯз якчанд мавзӯи ҷолиб дорем ки мехоҳам бо шумо якҷо баррасӣ кунем. футбол дар як ҷо намеистад, ҳар рӯз чизҳои нав рух медиҳанд ва баъзе аз ин хабарҳо метавонад тамоми мавсими аврупоиро тағйир диҳад. ҳоло ҳамаи чизро намегӯем, биёед як ба як фаҳмем. ба ҳар ҳол тамоми таҳлилҳо, шарҳҳо, пас аз бозиҳо ва дигар хабарҳои тозаи футболиро ман муфассал дар канали телеграм мегӯям. он ҷо мо бо обуначиҳо баҳс мекунем, фикри ваз мекунем, ханда мекунем, як фазои ҳақиқии футболи зинда. агар ҳоло ҳам он ҷо нестед, ҳамроҳ шавед. ссилка дар описания ва дар комментария зери видео гузошта шудааст. акнун дар ягон ҷо баъз рӯшнед, мо бошем сар мекунем. мардоро гӯш кунед, боз аз Англия овозҳои ҷиддӣ меоянд. бисёр клубҳо аллакай фикр доранд ки дар тобистони 2026 чӣ гуна таркиши трансферӣ кунанд. ва агар ба хабарҳои охир бовар кунем, Манчестер Юнайтед ният дорад як хариди хеле калон кунад ва номи асосии онҳо ин дафъа Кенан Йилдиз аст. ҳамон ҷавони турк аз Ювентус ки ҳамагӣ 20 сол дорад, вале аллакай зиёда аз 90 бозӣ дар ҳайати асосӣ анҷом додааст ва 18 гол задааст. ҳоло Юнайтед омодааст барои ӯ 90 миллион евро диҳад. 90 миллион барои бозингари 20 сола. аммо агар росташро гӯем, ӯ арзанда аст, чун Йилдиз на танҳо ҷавон аст, ӯ як бозингари воқеӣ аст ки тафаккур дорад, оромӣ дорад ва дар ҳамла хатарнок аст. дар Италия ӯро аллакай бо Дел Пьеро ва Михаил Лаудруп муқоиса мекунанд ва ин шӯхӣ нест. дар ӯ чизест ки бо машқ кардан намеояд, балки ҳисси табиии футбол. ӯ медонад ки кай ба майдон медорояд, кай зарба мезанад, кай боваринок тӯбро мегузаронад. ҳоло бошад, клубҳои Англия аллакай дар навбати худ ҳастанд. Челси, Арсенал ҳарду мехоҳанд ӯро ба худ гиранд. ҳардуи клуб бар ҷавонон такя дорад ва Йилдиз ба системаи онҳо комилан мувофиқ аст. аммо Манчестер Юнайтед як бартарӣ дорад. онҳо метавонанд ба ӯ нақши асосӣ пешниҳод кунанд, шояд ҳатто ҷои Бруно Фернандешро дар оянда. яъне ин на танҳо як трансфер мешавад, балки як лоиҳаи бузург бо ӯ ҳамчун маркази даста. аммо ростӣ ин кори осон нест. Ювентус бо ӯ қарордодашро то соли 2029 тамдид кард. клуб намехоҳад ӯро раҳо кунад, чун Йилдиз барои онҳо як қисми нақшаи оянда аст. ва онҳо дуруст фикр мекунанд, чун ӯ на танҳо бозингари ҷавон аст, ӯ рамзи насли нави Ювентус шудааст. бо вуҷуди ин, худи далели он ки Юнайтед мехоҳад ӯро гирад нишон медиҳад ки клуб баъди солҳо боз фикрронии дуруст кардааст. онҳо дигар бозингари барои хайп намегиранд. онҳо мехоҳанд касеро гиранд ки дар атрофи ӯ даста сохта шавад. Йилдиз маъз ҳамин гуна бозингар аст. ӯ на ситораҳои шабакаҳои иҷтимоӣ аст, на бозингари фақат барои намоиш. ӯ фаҳмиш дорад чӣ гуна қарор қабул кунад, чӣ гуна бозӣ созад. дар тобистони 2026 эҳтимол як набард оғоз мешавад. Юнайтед бар зидди Челси, шояд ҳатто Арсенал ҳам ворид шавад. ва ин 90 миллион танҳо оғози гуфтугӯ аст. агар Йилдиз ҳамин тавр бозӣ кунад, нархаш ҳатман болотар меравад. аммо масъала на дар пул аст, балки дар хоҳиши худи бозингар. ӯ ҳоло намехоҳад равад. ӯ Туринро дӯст медорад, дар Ювентус худро хуб ҳис мекунад ва ҳамин чиз ин достонро бозам шавқовартар мекунад. ҳамин тавр тобистони 2026 метавонад яке аз гармтарин мавсимҳои трансферӣ шавад. агар Юнайтед ӯро мутмаин кунад ки ба Англия ояд, ин яке аз муваффақтарин харидҳои онҳо дар 10 солаи охир мешавад. агар не, мо як намунаи зебои дигар мебинем ки на ҳамаи чиз бо пул ҳал мешавад. баъзан садоқат ва муҳаббат ба клуб муҳимтар аз ҳамаи маблағҳост ва ҳамин чиз савол ҳоло мемонад. дар ин ҷанг кӣ ғолиб мебарояд? Пул, орзу ё дилбастагӣ ба клуб? дӯстон, айни замон бозиҳои мунтахабҳо мегузарад ва шумо метавонед ҳама ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ бо промои махсуси мо MG0777 соҳиби 8000 сомонӣ бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. бардоро, ростӣ кӣ метавонист фикр кунад ки мо боз дар бораи Ансу Фати ҳамин тавр бо эҳтиром ва ҳаяҷон ҳарф мезанем. писарбачаере ки чанд сол пеш ҳама қариб фаромӯш карда буданд, имрӯз боз ҳама ёд карданд ва сабабашам возеҳ аст. оғози бениҳоят қавии ӯ дар Монако, 6 гол дар 5 бозӣ ва ин на тасодуф аст, на хушбахтӣ. ин баргашти ҳақиқии бозингарест ки як вақтҳо ӯро ояндаи Испания ва вориси Месси дар Барселона меномиданд. Ансу аз роҳи бисёр душвор гузаштааст. травмаҳои пайдарпай, аз даст додани форма, фишори расонаҳо, муқоиса бо Месси, ҳамааш якҷо ӯро қариб шикаст дод. дар Барселона наметавонист формаи пешниашро ёбад, дар Брайтон низ нашуд. бисёриҳо гуфтанд ки карьераи ӯ аллакай тамом шуд, аммо не. дар Монако ӯ дубора эҳсоси ҳақиқии футболро ёфт. шавқу завқ, ҳаракат, боварӣ, ҳамаи чиз ба ҷояш баргашт. ҳоло ӯ боз бо табассум бозӣ мекунад. ҳаракатҳояш тезу бовариноканд, зарбаҳояш дақиқ. ин дигар ҳамон Фатии ҷавони солҳои аввал аст, зинда, пурэҳсос, гурусна ба
ба футбол. Бубинед, омораш худаш гап мезанад. 6 гол ва 2 паси голӣ дар 5 бозӣ. Дар бозӣ бар зидди Ницца 2 гол зад, аз пеналти ҳам хато накард. Беҳтарин бозингари он дидор шуд ва муҳимтар аз ҳама ин дубора бовар ба худ аст. дар он шаб ӯ ба ҳама нишон дод ки ӯ на танҳо баргаштааст, балки боз омодааст ки худро исбот кунад. мураббии тими миллии Испания Луис де ла Фенте аллакай гуфт ки онҳо бозии Фатиро бо диққат пайгирӣ доранд. номаш дубора бар рӯи хати бозингарони баргашт ки метавонад ба тими миллӣ даъват шаванд ва агар ҳамин формашро нигоҳ дорад, эҳтимолан ӯ боз ба либоси Испания бармегардад. ҳоло вақте ки тими Испания ҷои холии Дани Олморо пур кардан мехоҳад, шояд маҳз Ансу бошад ки онро пур кунад. Ансу на танҳо бозингари боистеъдод аст, ӯ намунаи сабр ва қувваи рӯҳ аст. солҳои пеш ӯро вориси Месси меномиданд ва шояд он гапҳо ба ӯ фишори зиёд оварданд, аммо ҳоло ӯ дигар шудааст, оромтар, бо таҷриба, мутамарказ. ӯ бозингаре шудааст ки медонад чӣ мехоҳад ва чӣ тавр бояд онро бигирад. ӯ ҳатто ба таърихи Лигаи Як дохил шуд, чунки дар ҳамагӣ 126 дақиқа 5 гол зад, ки ин рекорди соли 1948-ро шикаст. ҳамин нишон медиҳад ки ин форма на муваққатист, балки нишонаи воқеии камбеки ӯ аст. ҳоло мақсади ӯ як чиз аст: устувор мондан ва ҷароҳат нагирифтан. агар то охири мавсим ҳамин формаро нигоҳ дорад, бозгашт ба тими миллӣ на танҳо эҳтимол, балки қариб ки воқеият мешавад. ин метавонад яке аз зеботарин ва илҳомбахштарин бозгаштҳо дар футбол солҳои охир бошад. зеро футбол ҳамин гуна қиссаҳоро дӯст медорад. вақте ки бозингареро ҳама хат мезананд, аммо худаш мегӯяд: не, ман ҳанӯз тамом нашудаам. имрӯз Ансу Фати маҳз ҳамин аст. ӯ боз бо дил бозӣ мекунад. ҳар ҳаракаташ пур аз эҳсос аст, ҳар зарбааш пур аз қувват. ва ҳамин чизро мо ҳама мехостем бубинем. Ансу Фати ҳақиқиро ки боз зинда шудааст. ҳамин тавр дӯстон, Испания боз соҳиби ҳамон бозингаре шуд ки метавонад бозӣ иваз кунад, яъне бозиро иваз кунад, метавонад стадионро бар ҷӯш оварад ва номи ӯ Ансу Фати аст. гӯш кунед дӯстон, ҳамин воқеаро хондам ва гуфтам, ҳамин аст вақте ки ситора ҳақиқӣ аст. Килиан Мбаппе, лидери Реал Мадрид, одаме ки кайҳост дар маркази диққати тамоми футболи ҷаҳон аст, ногоҳан аз Ламин Ямал ҳимоят кард, ҷоне ки ҳамагӣ 18 сол дорад ва тамоми дунё имрӯз дар бораи ӯ ҳарф мезанад. ва ҳамин рафтори Мбаппе ин на гапи холӣ, ин рафтори мард аст. имрӯз Ямал зери фишори азим аст. ҳар рӯз расонаҳо номашро менависанд, ҳар рӯз баҳс, танқидҳо овоза. баъзеҳо мегӯянд ки ӯ ҳоло ба ин дараҷа тайёр нест, дигарон мегӯянд ки ӯ аз ҳад зиёд машҳур шуд, вале аслан фаромӯш карданд ки ӯ ҳоло ҳам кӯдак аст, ҳамагӣ 18 сола. пас аз он ки ӯ ҷоизаи Копа Трофи Гирифт 2 сол пай дар пай беҳтарин бозингари ҷаҳони ҷаҳон шуд, ба ҷои он ки ҳама ӯро табрик кунанд, журналистҳо сар карданд ки ба ҳаёти шахсии ӯ дахолат кунанд. ҳама чизи дигарро фаромӯш карданд. чӣ гуна бозӣ мекунад, чӣ гуна ба Барселона кӯмак мекунад, чӣ гуна ба тими миллӣ баргашт. ҳоло бошад ба ҷои футбол овозаҳо, солҳои бефоида, мақолаҳо дар бораи чизҳое ки тамоман арзиши надоранд. бадтар аз ҳама миёни Барселона ва тими миллии Испания низ ихтилоф сар зад. тими миллӣ ӯро ба бозиҳои интихобӣ даъват кард бо Гурҷистон ва Булғория, дар ҳоле ки Ямал ҷароҳати рон дошт. мураббии Барса Ханси Флик сахт норозӣ шуд. гуфт ки бозингари ҷавонро аз ҳад зиёд истифода мебаранд, хаста карданд, наимонанд барқарор шавад. ва ҳақ ҳам доранд. Ямал тоза аз ҷароҳат баргашта буд. чанд бозии муҳимро аз даст дод бо Валенсия, Ньюкасл, Хетафе, Реал Аведо, вале ҳоло боз мехоҳанд ӯро ба тими миллӣ кашанд. дар ҳамин вазн Мбаппе баромад ва гуфт: бас кунед, Ямалро ором гузоред. ин сухан на ҳамчун бозингари Реал, балки ҳамчун инсон баромад, чунки Мбаппе хуб медонад ки ин чӣ гуна аст. ӯ худаш дар синни 16-солагӣ дар Монако шӯҳрат ёфт. тамоми дунё ба сари ӯ фишор меовард. ҳама интизор доштанд ки ҳар бозӣ аз ӯ 3 гол мезанад, ҳар як иштибоҳашро ба хатоҳои калон табдил мекарданд. ва ҳамин таҷриба аст ки ҳоло ӯро водор кард ки аз Ямал ҳимоят кунад. ӯ гуфт: Ямал бояд бо оромӣ калон шавад, бигзор дӯст дорад футболро, бигзор бозӣ кунад, дигар чизҳо аҳамият надоранд. ҳақиқатан ҳам дуруст мегӯяд, чунки Ямал дар ин синну сол чизе нишон додааст ки на ҳар кас метавонад. 2 гол, 2 пас дар 3 бозии аввал барои бозингари 18 сола ин сатҳи баланд аст. аммо пас аз ин ҷароҳат, фишор, баҳсҳо, шубҳаҳо ва дар чунин лаҳза ба ӯ лозим аст ки касе бигӯяд: ту ҷавон ҳастӣ, иштибоҳ мекунӣ, вале аз ин чиз натарс, баръакс ба пеш ҳаракат кун. ҷолиб он аст ки худи Мбаппе низ ҳоло дар ҳамин ҳолат қарор дорад. ӯ боз бо дарди пошна бозӣ мекунад. дар бозии охири Фаронса бо Озарбойҷон гол зад, паси голӣ дод, вале боз ҷароҳат гирифт. Дешан гуфт ки ин ҳамон пошнаи кӯҳна аст ки танҳо ҳангоми истироҳат беҳтар мешавад, вале Мбаппе истироҳат намекунад, чун ҳар боре ки ӯ дар майдон мебарояд, тими ӯ дигар мешавад. ӯ бозӣ мекунад, зеро медонад ки бе ӯ даста нотамом мемонад. ӯ ҳам фишор мебинад, вале ҳеҷ вақт шикоят намекунад, танҳо идома медиҳад. бубинед, ҳамин ду бозингар яке таҷрибаомӯхта, дигаре ҷавон, ҳоло мисли ду оинаи як
воқеанд. Яке кайҳо аз ин гузаштааст, дигаре ҳоло мегузарад ва ҳамин аст зебоии футбол. Вақте ки як ситора дасти дигареро мегирад ва мегӯяд: ман медонам ту чӣ ҳис мекунӣ, ман ҳам чунин будам. Ва ростӣ ҳамин гапи Мбаппе аз ҳамаи гапҳои расмӣ қавитар буд. На мураббӣ, на президенти клуб ҳеҷ кас ин қадар самимона гуфта наметавонад. Вақте ки бозингари Реал бозингари Барселонаро ҳимоят мекунад, ин дигар рақобат нест. Ин нишон медиҳад ки футбол болотар аз клубҳост. Футбол пеш аз ҳама эҳтиром аст ва Мбаппе ҳаминро нишон дод. Дар дунё ки ҳама фақат рақамҳоро мебинанд, ки чанд гол зад, ки чанд пас дод, Мбаппе ба ҳама ёд дод ки муҳимтар аз ҳама инсон будан аст. ҳамин сухани сода: бигзор ӯ ором бошад, бигзор бозӣ кунад, 100 маротиба арзишмандтар аст аз ҳамаи суханрониҳои расмӣ. Ва барои ҳамин Мбаппе на танҳо як ситора аст, ӯ намунаи ибрат мебошад. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гирифт. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.